ҳамагӣ 10 рӯз пас финали бозии дута BMW X7 ё хона дастаи душанбе 5 таи дига BMW FC 10 рӯз пас як тайтада мая BMW ҷиси бепул падарка мекунем. Анаки састави нав дар нигоҳта читари мошин қабул мекунем. Мошини Трампа ёфтем. Cadillac GMC. ҳам Cadillac GMC мешавад, ҳам бояд сюрпризи гарини бад зур мешавад. чизе ки ман мемонам арзандаи. Кадом нафаре ки ҳозир медура билет мегира ноин билетша Cadillac GMC менависа болои дута X7 50,000 сомонӣ, болои иёш 10,000 сомонӣ, ё хона ё BMW X7 1022. Хонае ки номер 1 хонае ки ман мемонам действительно арзандаи. Ҳозир будро 1200 сомон да билет бигӣ, ҷош да телефон падаркар меша. Бо анам қабилето да дури барабан бозӣ мекунад. Мумкин инами рӯза ризқи та ҳаста, инами рӯз шанси та ҳаста, та билет намегирӣ, як каси дига да меравад. Газават ки успеҳ ки ҳозир будро шанс ай даст натек. Илтимос данум тонҷоном сабр кинен. Ҳами будро ҳозир чек тапартон нота навис 4 соат пас билетат меравад. Успеҳ намекунем ответ доданда. WhatsApp кафоне. Уже рӯйхати 15,000 да Telegram ҳаста. Будро да Telegram канал ма 10 та мошина Telegram шумо да падарка мекунем. 200,000 сомон барои нафаре ки миёя махинатсияи бозира бироварда метона. Коин бозӣ ки ҷош да махинатсия дора ма бинем. Биё худат бозира тамошо кун. Биё худат билет бирор. Майдони ина хел тозаи честнияй. Имрӯз 20 числа ҳамагӣ 10 рӯз пас финали бозии дута BMW X7 ё хона дастаи душанбе 5 таи дига BMW FC я BMW GC просто так бе пул шумо да падарка 10 рӯз пас як тайтада мая BMW GC бе пул падарка мекунам. Ма гуфта будам ки ман мошиное ки мемонам действительно номер 1 Cadillac GMC ҳеҷ ҷоман оренҷи GMC ҷон тенҷи нигоҳ ки охи паданалад ё ира нигоҳ ки ё танкара нигоҳ ки ардиш баробарай ай танка да и базе метоа. Рӯзи 3 числа соати 18:00 ба вақти Тоҷикистон 16:00 ба вақти Москва финали бозии дута BMW X7 ё хона дастаи душанбе 5 таи дига BMW FC анаки састави нав дар нигоҳта читари мошин қабул мекунем. Cadillac GMC ки иу GMC нест и падя намуд дига GMC ай ки ранги танкай мезани прямо Америка мера граждани Америка меши ё хонаи Барак Обама мера. фаҳмидӣ? Мошини Трампа ёфтем. Кадом нафаре ки ҳозир медура 1200 сомон да билет мегира, ҷош да телефон падаркаш меша. ҳамун қабилетош да дури барабан бозӣ мекунад. ё хона ё BMW X7 1022 ки худаш мерава, худаш парковка мекунад. Анаки ты хулоса таброр ки ты чи қабул мекунӣ. Брат, ҳами меган ранг бино ҳол пурс. Газават ки успеҳ ки ҳозир будро шанс ай даст натек ки хонае ки номер 1 хонае ки ман мемонам действительно арзандаи тамошокунии арзандаи билетгирии зебандаи анами бозии хонае ки ман мемонам. Ба анам хотир шансак тай даст натек ту метавонӣ соҳиби ё анаму хона ё соҳиби BMW X7 2022 бошад ки худаш мерава. Састави навда Cadillac GMC номер 1 бояд тай дига мешавад. ҳам Cadillac GMC мешавад, ҳам бояд сюрпризи гарини бад зур мешавад ки ту ба 55 сомон соҳиби анами ха чизо мешавад. Анаки нигоҳ ки брат дар дури хона чалай тило, дар дури хона браслети тило, дар дури хона PlayStation 5 чизе ки ман мемонам арзандаи димдимиу ҳама мерава. ба анам хотирак ҳеҷ вақт шансак тай даст нате. худованд ҳар каса мета яки калара кор фармодан накорад. фаҳмидӣ? брат, ризқе ки имрӯзат омадагия даҳани ҳар кас да напарту. Мумкин инами рӯза ризқи та ҳаста, инами рӯз шанси та ҳаста, та билет намегирӣ, як каси дига да меравад. ба ҳам хотир шанс тай даст нате. худат як бор билет бигӣ, баъд хулоса таброр ки чӣ хелияй. ҳами бозии ма арзандае, ҳами бозии ма худат хулоса таброр ки чӣ намуд бозия. Буфората лайк бимон, нафората намон. Фората падилица ки нафората накӯ. ҳамаш дасти худат дай. Ту ба як SMS ки менависӣ, ба як комменте ки менависӣ ки меҳровар ба пеш, ту соҳиби BMW GC мешавӣ. Ба як комментария лайк падилица ҳеҷ вақт муҳим нест эмада. ҳами комментария нависонди барои худат менависӣ. На нависонди ҳечи, неки обязательно бинавис ки ту соҳиби BMW GC мешавӣ. рӯзи 3 числа ма тура обязательно занг мезанам. Ака мегум биё BMW GC-ра бепулай комментария қабул ки бара. худат ака дидеси ки ҳаёт чӣ хеле омадагия. И замонае аст ки ба 55 сомон тура соҳиби BMW X7 2022 мекунад.
نگاه که فورت خانه بفورت BMW X7 بعدا التماس دانم میام جانم التماس دانم تون جانم صبر کنین همین بدرو حاضر چک تپارتو نام تنویس 4 ساعت پس بلیتت میره دانم جانم میگن صبر میوه بیشتر التماس با صبر باش اسپید نمیکنه مواد دادن واتساپ کافوندن 1000 احمد کی اوجه روی خط 15000 هم در تلگرام هسته بدرو روی خط بلیتو تا بین بعدا نگو که من بلیتو من ندیدم انم سیلکای که میبینین انم جمین عبدالله تیوی بدرو در تلگرام کانال ما 10 تا ماشین تلگرام شما دا پدرکه میکنم چیزی که ما در حیات وعده کردیم وا время проварда додагим брат барое ки иҷа ҳама ҷои мардоай иҷа ҷои шерои нарай фаҳмиди ин майдон майдони далерову мардакоай ин майдон майдони ина хел тозаи честниай биё худат бозира тамошо ка биё худат билет бирор маҳарията айтада гуфтагим ки честни будани бозира ма шумода нишон метам 200 000 сомон барои нафаре ки миёя махинатсияи бозира бироварда метавона ку ин бозӣ ки ҷо шуда махинатсия дора ма бинам بگم که ها بازی مخینت داشته کو بیا یک بارم کپسولا را در دوری یخمون بعد بین یا بیا که یک جورت در تغری که بعد بین نم جورت در تغری که 200,000 تومان دیگه بگی برای برای که بازی هیچ چی نداره حاضی بدرو 1200 تومان در بلیت بگی جاش در تلفن پدرکل میشن با هم بلیت‌ها در دوری برابر بازی میکنن کدام نفری که حاضی میدروی بلیت میگیرن نوین بلیت چه کادیلاک GMC مینایسه بالای تکس 50,000 تومانی بالای ایاش 10,000 تومانی کو بینیم که با چند نفری دیگه مخلص کادیلاک GMC کی ما کادیلاک GMC را با بازی بمونم که بازی که من میمونم انا خیلی کیفیتش دیگه یا ماشینایی که میگیری عقلی خودت درست نمیگه که تو با 55 تومن صاحب همین ماشینا شدی دیستریت لعنه صاحب همین ماشینا ای کانال ما میشه نگاه پیلوس 992 972 18 14 14 پیلوس 992 972 18 14 14 این اون واتساپ هست که ترا با ارزو و حواسکات میرسونه این اون واتساپ هست که ترا صاحب کادیلاک GMC میکنه این اون واتساپ هست که ریال نترا صاحبی انم X7 میکنه یا انم واتساپی دبیر نیای خدا نگهبان